ассалому алейкум ба ҳама. амирӯз фаҳмидем ки я бародара я пацанаки ё 15 солара корча мезананд мекишанд. барам корчазано чӣ мегӯ мешербачо накне ба худо айба ами я ҷо рафти як ба як занӣ я ҷанҷол рафти қувваи мардакита нишонте қувваи мардакита нишон додан наметонӣ. бугӯ бародарҷон бахшиш ман иправ будам хай бародар бугӯ мешавай хали одамизод беошибка намеша темара бикиш бирра охи абад мере карочи як ба як нарафта каҷи теғотон да дастотон падхтона намедон да консестрая чӯ сурат мекунед да чӣ чӯ сурат мекунед. мақсади шумо уҷа рафта як ба як ам неса разбор ам неса мақсади шумо уҷа рафта корчазания ои и чиз привет сурат намекунад да ягонҷо шербачо ҳаракат куне авваланбора ҷанг накуне ҷанг рафте ба мушто ба мардакӣ ҷанг куне як кас карочи дасти холӣ қатӣ мебуроя ту бошаранги номардо корча қатӣ мебурои корчаш бачо поколение мудай хали набуд мо мебуромадем як ба як мезадем зурмо намерасид крайни случай мегазидем ягон кори дига мекардем як ҷоша меқабидем меҷиқдем турбанадуд меҷиқдем мерафтем неки набудихе ки мо разбор бурем целонаправленно корчара бигирем қатимо бурем ки як каса сих кунем як каса бикишем и ярӯ беақлӣ мешавад шербачо шумо хи ҳам ҳаёти худтона месӯзонед ҳам ҳаёти як хонаводаи дигара аллоҳ нигаҳбонтон боша накуне шербачо 20 бор шид камерама гирон мекунам намедонам чӣ бугум нашуд ами додар ами ҷа махкам азиқ шидум бачо просто я ҷо медрои талпаи хали как ҷувонмард мехоҳӣ ришат кунӣ ҷанг кунӣ инам хали номардо инам хали ҳаромзодо ё зур шона мераса ба дара корчара мекашанд мероранд ҳароме ки ами кора кардӣ ту ба мисли мардак мешидӣ ту ба мисли шербача ту чемпион мешидӣ худо хорут куна барои чени шидан медонӣ нанг номус дар кор аллоҳ хорут куна я тера намезанӣ ки ранги худу даму ватан лишняй ту дарди модари амира чӯ суд мекунӣ дарди падари амира чӯ суд мекунӣ ту амирам ба мисли мау ту ҷувонмард пацанаки ё ошна худ хай да я ҷои дигааш намезанӣ охи ки мисол ҳаёти кӯдака насӯзонӣ амирам чӣ орзуво дошт дар дилаш мо ами калону айби хумона корчазанира мо хумонами кӯдакора нишон додагем да ами россия мебинӣ яки ягон корчазан меяд 20 кас медавад ду дастам хали салом алейк мекуна ба яке мепурсӣ кия меган и фалония я одама се корча зада бад охи аллоҳ хортон куна корчара дав ҳолате мекашӣ мероӣ ки хонаат медрои ё апата қати ягон марди бегона мебинӣ ё ҳамсарта ё модарта уну ҳолат да нанг номус ку корчара бикаш бурор дарав телефонта наги видео наку ки намазама қабидим уну ҳолат да номуста нишонте аллоҳ хорут куна агар амиге ба даст ҷанг мекарден ман видеора дидам ҳамаи шуморо мехӯрдами раҳматӣ худованд модари тура ба мисли модари ин амиам хали ғами фарзанд гирифториш куна иншааллоҳ ту оли ту ку тура сахт наказад мекунанд иншааллоҳ худованди бародари гузаштагимона ҷоша ҷаннат кунад парвардигор биҳиштро барояш пок бигардонад дар ҳаққиш дуо мекунем дар назди хонаи худо мерам дуо мекунам модарҷон ба шумо сабр и дарди шуморо фақат худтон медонед модарҷон дига и ҳеҷ кас чӯ суд карда наметавонад даже модари ҳама ҳаром дарди шуморо чӯ суд карда наметавонад худованд раҳматиш кунад корча накашед нарорен ноҷувонмард как мардак омади как мардак ба даст ҷанг мардита ба даст нишон бите не ки ба корча